Ассалому алейкум бардорони азиз, хуш омадем ба канали мо. Ҳар ки ҷое ки бошен худованд нигоҳбонтон боша. Ирӯз хостум ки як хабара барои тамоми бардорои муҳоҷир бирасонам ки кадом нафарое ки депортатсия мешаванд меоянд, номшона иваз мекунанд, айса нав мераванд. Ва ҳамин хостум як хабара бирасонам ва кадоме ки чӣ саволе ки дорад нашоти ҳамин документ ягон нофаҳмо ё документария видео бинависона, мо кӯшиш мекунем ки ба саволои ҳар яктаи шумо ҷавоб гардонем. Бародари азиз, салому алейкум бародари азиз, ҳазор омад калом барои дастгириётон. Ай ҳамат хоҳиш мекунем ки пауза ки видеора ята лайк биза, ба хотир ки видео рекомендатсияда бирояви дига бардорам бибина. Номерои Супербанк WhatsApp мебирояд ба номи Ҳамза, нархи билетмон 200 рублай. Чихеле ки дастгирӣ кардесен уже алакай 10% билетора мо фурӯхтем. Ҳам хеле дастгириётон бира бародари азиз, бозира хеле смела мегзаронем. Дташо ҷоиза хеле боия ва аз талниш конвертои пулия бародари азиз. Минадорам ай ҳамат ки бовар мекунен ранги канали юристиҷи дастгирӣ кардесен. Иам бози ҳаму канали юристиҷа ва ма пеш бурдесам. Ба ҳамин хотир бародари азиз бидро я билети дига биги уже алакай бозиам қариб буд мешава. Ҳазор омади калом. баъд бародари азиз, кадом нафарое ки алакай меоянд вақте ки депортатсияшон мекунанд меоянд ҳудуди Тоҷикистон, номошона иваз мекунанд, ном насабшона бо дуюмбора ба Федератсияи Россия мераванд, барои ҳамё қонун омадагие ки боҷи давлатӣ меспоранд. Ба кадом хотире ки шумо меоен вақти депортатсия мекунанд, номтон алиш мекунен, ғайриқонунӣ бо ба ҳудуди Федератсияи Россия мешен. Ба ҳамин хотир қонун омадагие ки шумо бояд боҷи давлатӣ биспорем. Бародари азиз, кадоме ки чӣ саволое ки дора нашоти документ ягон чизе ки нофаҳмо мешавад, документария ҳамин видео бинависонен. Мо кӯшиш мекунем ки видеои оянда дар ҳар як саволои шумо ҷавоб гардонем. Бародари азиз, ҳазор омади калом барои дастгириётон. Миннатдори зиёд. Подписатсия ва лайка фаромӯш накунед. Шер бачаҳо.